солҳои охир дар ҳар як гӯшаву канори мамлакат ҳамон сохта ба истифода додани майдончаҳои хурди варзишӣ барои футбол бо сарфи зиёди маблағ аз ҷониби давлату ҳукумат, соҳибкорон ва шахсони алоҳида ба ҳукми анъана даромадааст. имрӯзҳо садҳо ҳазор нафар дӯстдорони футбол дар вақтҳои муайян аз онҳо ба таври васеъ истифода мебаранд. вале беаҳамиятӣ ва муносибати нодуруст ба майдончаҳои варзишӣ ба он боис гардидааст, ки дигар дар чунин ҷойҳо ба бозии футбол машғул шидан имконнопазир гардидааст. ба ин мисол шуда метавонад 2 адад майдончаи футболи хурд, ки ҳанӯз 2 сол пеш дар деҳаи чорбоғи ҷамоати деҳотӣ ба номи Садриддин Айнӣ ноҳияи Хуросон сохта шуда буд. дар ҳақиқат дидани чунин ҳолати нохуб таъби ҳар як касро хира намуда шахсро ба андешаву хулоса баровардан водор менамояд. ҳангоми сабти ин манзараҳои ҳузнангез хостем бо якчанд сокинони деҳаи чорбоғ ё ягон нафар шахси мутасаддӣ вохӯрда дар бораи ин майдончаҳо маълумот пайдо намоем, вале ҳеҷ кас дар ин бора ба мо ҳамсӯҳбат нагардид. гузориши Парвези Хуршед барои барномаи иттилоётии Хабар аз ноҳияи Хуросон.